ана ҳамин медалу поясҳои айниҳо дар ана ҳамин столи муқаддас гузошта шудааст. гӯши канори Россия ба баромад каргаштем. Оид ба панкратион, ММА. Барои ту бигем ама муқаддастарин мобайл мондагӣ. барои чӣ? Мисол боҳому амакому ҳамошон гӯштингир буданд. зудо мисол зудо гуфти, вале бисёр фикр мекунанд ки бобому японцо буданд. хӯрато беза мекунам, чӣ мекунам? ба чӣ мисли? Зад дандон парид. файтерҳои тоҷик ки дата бисёр мақбулай? Тоҷикистон якум одаме ки дар UFC ғалдага. Дим одан ки буд UFC дар ғалдага Тоҷикистон? Муҳаммад Наимов. Машааллоҳ. Чӣ завқ дорӣ дар ҳаёт беғазои варзиш? Гуфтам. Бо духтара ки қад мешина дар парта фақат як ҷоя меҷа. Бача кадашам. Бачаи бача. Иққа бисёр. Даҷа ки ғалаба кади? Урусо будан, я та Догистони буд. Рашидҷон Каримов аз ноҳияи Ҳисор, ҷумҳурии Тоҷикистон, дараи Алмусӣ, қишлоқи Искич. Ана хуш омадӣ акаҷон. дӯстон ассалому алайкум. имрӯз шумо шоҳиди барномаи таърихӣ мешавед. сабаб он аст ки имрӯз падар ва фарзанд омадан ба барномаи мо. Имронҷон бо падари худ Рашид омад ба ин барнома. хубтару нахстараш аз онҳо шунавем таърихи ана ҳамин медалу поясҳое ки дар студияи ман айниҳол дар ана ҳамин столи муқаддас гузошта шудааст. аввал ассалому алайкум. мардуми тамоми Тоҷикистон саломи худро мерасонам. Ман падари Абдулҳай ҳастам. боз ҳам 4 сол шуда Москва дар ғарибӣ машқу тамрино мекунем. основной бази мо боевой самбо и самбо. тамоми гӯши канори Россия ба баромад каргаштем. оид ба панкратион, ММА, греплинг, самбо и боевой самбо. И медало да тақрибан дар муддати чанд сол шуд ҷамъ кардин ҳамира? муддати 3 сол. ва ман хато накунам ин ҳамаш несте? нисфаш, як қисмаш. як қисмаш? як қисмаш. аз чанд қисм? медалош 128 та. поясош 10-12 та. и поясои чия кӯя нақл камтар? поясо оид ба панкратион, греплинг, ММА и боевой самбо. имрон ба забони тоҷикӣ чӣ гап мезанӣ? Сос. худро муаррифӣ кун. Ассалому алайкум. Ман Каримов Абдулҳай. фарзанди отаму? сари писари Абдурашид. бисёр хуб. аз куҷо ишқу муҳаббат ба ана ҳамин намуди варзиш? 4 солагӣ ман зудо мерафтам дар Тоҷикистон. исо омадам дар иҷа дар шаҳрҳои мо чӣ набуд зудо. ба самбо рафтам. баъди самбо боевое самбо ба панкратион ММА. ҳамин поясое ки дар инҷа мондагиай Абдулҳайҷон кадомиш барои ту бигем ама муқаддастарин? мобайл мондагӣ. барои чӣ? мусобиқаи ихе чӣ буд сахт. барои чӣ? одам бисёр буд. як гарсот одам буд. каверош як гарсот калона. якумша задум нокаут рафт. дуюмаш бал кати, сеюмшам бал. финал чӣ? финал бал кати бро. ки буд ҳарифат? намедонам, хотирам бро. кадом миллат буд? урусу. дута урусу я узбек. чӣ қиндиёқати дар ҳаёт ту дучор шудӣ ва барои чӣ маҳз фарзанда ин мина махсусан ана ҳамин яке спортҳое ки бигем ниҳоят қиндай, ниҳоят вазбинай фарзанди худро овардӣ? ростӣ дар ватани худмон, дар мисол қишлоқи худмон як чанд муддат кушода шуд зудо. бо сабабҳои гуногун маҳкам кардам. баъд тасмим гирифтам ки фарзандам мисол ба назди худ меорам. мақсад хулигани мисол кӯчаю бетарбияю мисол вай нашавад. оварам баъд мисол далши мисол гуфтин гапҳои инҷа идома кардем. раи варзиша гирифтем. основной зудо ин гӯем ки бобоҳо мондагӣ. мисол боҳому амакому ҳамошон гӯштингир буданд. зудо мисол зудо буд. оли зудо гуфти, вале бисёр фикр мекунанд ки бобому японцо буданд.
баъд мисол омарем мисол Москва гуфтим гапо документашо тӯра кардем машқа сар кардем машқа тамрин сар кардем то ҳола идома дод сар мисол шукри худо алҳамдулилло мисол дар муддати 3-4 сол хеле гуфтим гапо ки тағйирото дигар мисол ана саломатӣ дигар мисол аввал дараҷа. дӯстон хотир расом мекунам ки абдурашидҷон яке аз қишлоқҳои ёки деҳотҳо дуруст гӯем зебоманзари ватанамон деҳоти искич мебошанд. ин дар водии алмосӣ ноҳияи ҳисор қарор дорад ва фикр мекунам бисёр хуб мешуд шумо худатон нақл мекардед кам дар бораи деҳоттон мисли фарзанди шумо бори ҳастае бо ин хеле бачаҳо дар деҳот. бале деҳот беҳад бодҳош хуш худтон будед худтон медонед. бале мактаб як зал ҳаст як чанд муддат кушодааст мисол фарзандои як хел бародаро машқ мекунанд мисол бо баъзеш дар поён омада мисол машқи тамрин мекунанд мисол хусусан дар шаҳри ҳисор мисол тамрин мекунанд. бодҳош беҳтарин қишлоқ беҳтарин ҷо. бо чӣ қиндиҳо дар Россия шумо дучор шудед вақти фарзанд овардед инҷа документатсия ва зиндагӣ медонем ки осон нест як дар Россия. ҳамаш гуфтим гапо ки ба хости худо тоқат кардем сабр кардем пастиҳо буд баландиҳо буд тамомаш шукр пасти сар кардем гузаштем. чанд фарзанд дорӣ? шукри худо 5 ҳамашон варзишгаранд? не оли ҳамин ана 3 духтарча 2 писар писари хурди оли 6 моҳа иншоалло вайшам дар ҳамин раҳ идома метиҳад. оянда чӣ дидисти ояндаи Абдуллаҳая? алҳамдулилло беҳтарин барои чӣ барои он ки яка мактаб мебурад хона дарс парс мекунад якум чизи машқ сар кунад мисол ин ино смена якум смена сар аз смени ино сеюм да не ки ин мисол уже якум смена рафта да ҳамҷо машқи тамринашо идома метиҳад. Абдуллаҳаҷон бо чӣ қиндиҳо дучор шудӣ дар Федератсияи Россия? забона намедонистӣ забона чӣ хел ёд гирифтӣ ё он кас шӯхӣ безеб намекард мегӯянд ку гуфтем издивоҷ санад намекарданд мисоли габи хеле сон набуд дар мактаб? якум омадагӣ зал рафтам русия намедонистам кам камус рафтам русия ёд гирифтам мактабу зал яду одам будам чӣ мегуфт он чӣ намегуфтум мегузаштум мерафтам. чӣ мегуфтанд? хӯрато безе мекардам чӣ мекардам. бачаи местни? бачаҳо духтаро не чӣ мегуфтанд? қора мекардам. акҷо нест ки вай ҳақората шояд русия намегуфт шояд он гапи хуб мегуфтанд. не вай баъди я 2 моҳ пас ёд гирифтиян чӣ гуфтиян? русия ёд гирифтам мактаб мерафтам обзываться хеле чизо мекардам. чӣ мегуфтанд? правда нест накаш чизе безе. ба чӣ хел фаҳмидӣ чӣ гуфтесиян ба чӣ хел баъд ҷавоб гардонидшона? яду ҷором тоҷикан аввал дама гуфт ки қорат карса чӣ карса ба чӣ кардид? ҳеч гузаштум рафтам. ба дигар ғам надоданд ба дигар ҳар фаҳмиданд ки спортсмени дигар акҷо фаҳмиданд ки спортсмени ами физкультура аҳама чизои ки ма аҳама бақувват чусту чолок дандон акҷо шикастӣ да мусобиқа чӣ хел шуд? ҷанг карсам зад дандон парид. чӣ хеле задак чӣ мусобиқа буд вай? панкартион дар куҷо чанд сола будӣ? 9 сола. зад дандон парид рафта ба чӣ кардиша? Не, ба всё. гирия кардӣ ба кофти дандонта татами дидум неста он чи ҳама хотирмонаш гуфтӣ ки мана ҳаминай барои чӣ ки ниҳоят бисёр иштирокчӣ буд вале ай ҳамино аввалинаш кадомишай? аввалинуш пас асамба буд якум мусобиқа рафтагӣ мусобиқаи калон набуд зали худамон буд тренеромон қайчӣ кардан рафт якум бой дидум ба дуюмша бурдим ҷои сеюм додам. Рашидҷон қиндиҳое ки барои кӯдако ҳаст мисол фарзанди ман чанд ҷо бурдум 2 рӯз 3 рӯз баромад кард ба кала нагирифт тамом хабай майда 5 сола 6 сола ана ҳами қиндиҳо хелихтан дучор шудӣ қатиш? ин худаш ростӣ завқаш худаш ягон ҷои гӯем ки маҷбуркунӣ ман набуд фақат худаш даже буд моменте ки зодрӯзи худам буд гуфтум биё имрӯз истироҳат кунем зодрӯза ҷашн гирем гуфт папа гуфт мана бар зал мо биё зодрӯза гузарон гуфт 2 сол пеш будем дар ҳақиқат ҳамин кор буд хай худои накунад ягон касал бемор шуд мисол худум намемонам барои ки мисол залба мисол заразид нашуд гуфта намемонам ҳатта постоянни залба ина дар муддати 4 сол мумкин прогулка кара бошам ягон 8 бор ёки 6 бор дар муддати 4 сол. бале дар муддати 4 сол постоянни зал понедельник до мисол ай душанбе то ҷумъа. беғарз ай зал ягон завқи дига дорӣ? чӣ завқ дорӣ? бузкашӣ.
барои чӣ бузкашӣ? Аспа назбинам. Аспа намебинӣ? Дар ҷо бинӣ бузкашӣ мекунӣ ба? Да, иста. Дар истра аста? Асп дорӣ? Асп дора? Мошоалло. Даже уже асп харидам. Асп харидам шо уже. Ничего себе. Камтар нақл нами аспа чӣ монди? Бандит. Бандит? Барои чӣ бандит? Хулигана. Хулигана аспа да? Ба чӣ хиба ту майда? Аспа чӣ хиба идора мекунӣ? Аспа харидагирам, асп уже ҳама чӣ медонист. Натарсидӣ якум бор шитанда? Якум бор шитан дар Тоҷикистон шида будам. Да? Дар Искич? Аспи ки қапидӣ? Аспи худам буд. Аспи худам буд? И ба фикрам қишлоқи ба дуд оварда буда кам вақташан? Не, успед накард. Успед накарда? Чанд сола буд овардиша? Так, 9 сола буд уже овармша. Бо чӣ қиндиёна омаден якум, чӣ документатсия карден, куҷо бурден? Шамна мактабда гуфт ку мана абзиват мекардам, меомад мегуфта то ки мактабда манам хеле мекард. Дил шикаста намешидӣ ҳамиша ҳамаш нақл кун. Чӣ хел буда ин чизо? Рости худам ат хеле сол шуда ҳамиҷа. Мақсад оид ба сохтмон машғул. Ана фарзандаи оварам. Рости аввал мактаба нагирифтам. Буд коғази мисол ҳуҷҷатҳо қабул накардам. Овора шудам. Як муддати 3 моҳ даводаву рафту омад. Баъд қатъи мақсад гӯем ки одамои ята нимта шиноси вай буд орган кати. Через ҳавои баъд мактаба мондамша. Ана ба ҳамон муддат ба уже вақти мактаб мондамша и мисол залам бурдам уже зала сар кард. Зала сар кард наварем мисол ҳам зал, мисол мактаб зал. Ин ҳами хел ана рости зала хона як 20 километр. Бега мебарем мемонем. Ҳами хел муддати буд ки шутоби чӣ хел шумо гуфтед ки дил шикаста нашаваду саркашӣ накунам. Амаш худам мебурдам. Амоҷа 2 соат худам мешиштам. Мақсад гуфтин гапо нигоҳ мекардем ки мисол ягонҷо ошибка накунад, ана бозӣ накунад. Ин хел буда мисол эхиноша дидем мо ки ахир родитело мебаранд кӯдакошна ҳами дари зал мисол мақсад гусел мекунанд шунаю баъди машқи тамрин тамом шудан мебиён мебаранд. Аммо не, ман равно гидета 3 сол мебурдам худам мешиштам тамом мекард бо мегуфтам мемудам. Дига ҳамон хел ҳамин кати уже худаш ди гуфтин гапо ки омӯхта шуд рафт. Бе саркашӣ, бе мисол найрангу бозию. Моментое ки дар мактаб обзыватш мекардан, мисоли ки моментое социальное ку, ё моментое ки худ гуфтӣ ки залда мерафтӣ 2 соатӣ мешиштӣ. Зиндагӣ дорӣ ку, 5 фарзанд дорӣ ку, вақт як ҷо меёфтӣ. Шаб баъди кор маҷбур дига ягон вай набуд. Рӯзона кор то соати 7 кор меомадам зал мебурдам ша то соати 10 7:45 сар мешад 10:30 ба то 10 машқа ана бод ним соат добавка канат турник груша мисол добавка бо мисол машғул мешуд. Ин чизе ки машғул не мисол ман гуфтин гапо ки мемондам ша. Ана шуд абзиват бо ҳамин хел моменти буд ки пеши хона парк буд. Ин худаш мақсад да урусо монанд ку. Буд моменте ки на бародарои худумон фаён фарзшон да ҳамиҷа буд да парк сайругаш мекунам урусо абзиват мекунам ки каласиё гуфта ин қараш мебиёд. Ана ваё айн мисол чанд сол калон урусо. Ин мехеза мезанад. Ин хел вақамштаги буда кан? Ин хел воқеа беҳад воқеа безиёштаги буд. Як соли дуюм омадагимо. Уже машқ мекард? Маҳорат дошт? Бале. Бачаҳо чанд соли калон буда? Ана 2 сол калон худаш будам. 2 сол 3 сол калон. Ба чӣ гап шуд? Қараш мебиёд. Наоша ин ҳақорат кард не. Ман рош ҳақорат мекунам. Ин қараш вай мезанад. Ана баъд дига ва уже бо гуфтин гапо ки чиқа бо сабрат мекунам табто мисол ин мехеза хона биёд. Пури хон? Не ин соза мисол ана мебиёд хона ба мебиёд хона сангсору ана дара задану чизу. Баъд хонанго занг зан ки мақсадам хел гапо корштаги. Бо мо худам кор пур пафта омадем дига гурехтан. Ситуатсиям хел воқеам буд, хел воқеам штаги буд. Бо даже мегӯем ки мисол мо туи ҳақорат накардем. Ту чӣ мисол да худ кашсади? Ба ҳамҷа бой мисол сира бой метад ки ман тоҷи гуфтам. Хел воқеа буд. кӯя аз суханро аз забони луқмон шунавем чӣ гап шуд кани ту нақл кӯя бор? Ҳоли зали усу рафтагина да ам пеш хона. Яду бор чӣ гуфт? Ба ҳамҷа ду таза думша ки ғалти. На ғалти. Ба гурӯх рафт. Гурӯх да? Ҷона халос кард? Да зал дидумша ба тренер гӯштин гуфт, авай гирифтам. Яқа усу партуфтам шуд ҳамон. Дилат холӣ шуд ба ҳамин? Дар ҳаёт ҳамин чизо ҳамаш расходи калон дора. Бале. Ана камтар нақл ки чӣ расходо дорӣ, ту чӣ кор мекунӣ, ям кас паддержкат мекунад мисоли гапе ки ҳамаш финансивӣ расходи хитай. Рости то ҳол ягон ҷо муроҷиатам накардем ака и ягон бародарам мисол гуфтин гапо ки ана аз пеши худаш? Аз пеши худаш ягон чизам накардаст. Ҳамеш шукри худо алҳамдулилло мисол худам ҳаракат кардем мисол оиди сохтмон машғулам
и мисол чӣ коре мекунад фақат аз худ ҳамин писарчабакӣ шуб ояндеш гуфтин гапҳо ки номбардори ватан шаваду парчамбардори ватан шаваду обрӯи миллат шаваду обрӯи падару модару и бовоеш ҳама боб нағз мена бовоеш чуа ном падарашон мондагӣ барои ҳавай беҳад бисёртар дар ту куҷо бисёртар маъқулае барои зиндагӣ кардан федератсияи русия ё ким ки диёри ватанит тоҷикистон Русия. барои чӣ Дар Тоҷикистон машқи соз нестай. дар деҳоттона дар Россия боша ҳама условия барои ту ҳастая ҳама чизо М. бисёр хуб Абдулҳайҷон нагуфтӣ ки кадом медал ҳамиҷа ҳама якунгӣ буд хе нишон надодӣ ман даҳо медала гуфтӣ ки байбои самбо буд дар зал буд гуфтӣ сеюм ҷура гирифтум яке баша нишон надодӣ Дар хона монда. не ва часта рости настолько не знать чӣ меяки дар хона мондаша 2023 буд рости ман ватан гусел карамша каникулба ана як қисми медалош поязош кубокош ҳамроҳи худаш тоҷикистон фиристондан ё ҳамуҷ вақтое ки саршави маҳоратош ҳамаш тоҷикистон ҳамаш дар ватан анаиҷа ҳастак ана самбоба ана медали самбо мисоле ки боевой самбо инам беҳад ҳарифош бисёр и то финала гидета то 10 буд ҳариф то 16 буд ҳариф ярӯз бале ничего себе бале ҳамин хел чизое гузаштем ана бо именно боевой самбо ана хусусан рафтем санкт петербург ана дар як рӯз 18 соперникати маҳориба кард боевой самбо худи самбо русский греплинг русский греплинг чия русский греплинг бе кеман ҳаста кеман ки баромад мекунад ҳаста бо кеман ки ҷанг мекунад ҳаста бо бе кеман ана гӯштин мегирад бо ҳаста бе кеман греплинг мисоваям ҷанга чор намуди ами чиз ба оид самбо Абдулҳайҷон худат ояндаи хита чӣ дидести чӣ кора дидести ояндат UFC. орзу яъне ки боеци бозиҳои омехта оғозе ки ту омехта машқ намекунӣ ку панкратиону самбо Дар будущем добавят мекунам. дар будущи добавят мекунӣ ҳози чанд сола шудӣ 17. ана ҳози айни ҳол 13 то 17 сола дар шаҳри Абу-Даби дар моҳи август баргузор мекардад чемпионати ҷаҳон барои чӣ фарзанда дар мусобиқаҳои таҷмаф намебарӣ ана ҳамина ният дорем ака ростӣ ният дорем ҳамеша мо тамошо дорем таҷмафа беҳтарин яке аз варзишгарони тоҷикистон мақсад варзиш тоҷикистон бурдистан таҷмаф ана ростӣ буд моменте ки ростӣ хостем иштирок кунем акуина ният дорем дозам документашо гирем и ҳози ММА мисол иштирок карсодааст мане панкратион уже ММА мисол да ҳамиҷа панкратион ММА мисол ҳами ҷанг ҳамаш вая мисол панкратион ана бо чӣ худи ММА будем мисол иштирок кардем чанд бор дар город лобнишро гузашт чанд ҷо гирифт уҷам ҷои якума гирифта буд ҳами охирон бора ҳама ҷо якуми тисаям бачада бале чӣ мусобиқа буд охирин мусобиқаош панкратион ММА ММАи панкратион ҷои якум тоҷикои худмон ҳамасан надари ҳавая тоҷикои худам вохӯрдем ҳаста 3 бор вохӯрдем тоҷикои худмон кити бисёр ҳам бачаи хуб бале Абдулҳайҷон ай ҳама дӯстдоштатарин файтерет кияй Хабиб. Одаме ки худша бардошт дошт дар UFC. Ҳама одами сахт дар UFC. ҳабиба О. бояшо тамошо мекарди вақте гудар будӣ О, кадом бояш бисёр маъқулай Конор кате. чӣ хел бурида будам боя ман боядам нест Удушайши. удушаиши ҳамаш бояш ҳастая якам инози каникул ана сертамада мисол вашдагӣ машқ ҳаста машқи тамрина ҳаста бегаба ана дигар рӯз хона ба фақат телевизор UFC и боецо или мошин мебарем телефон боецо фақат ам тамошо боецо яке проблемаи калонтарин ҳози худ бисёр нағз ана ба маварид гуфтӣ телефон робиташ бо телефон чӣ хела бисёри кӯдако чӣ хела телефон мешинам бозӣ мекунанд не ростина ма телефон пони дур карагам адли худ мекард телефон қати бозӣ кардан рост чакардан отат наемона чӣ кор бикри ба оста паноҳӣ наем бардори остак телефона Не. чӣ ба Баъд телефон уқ намефора. уқа наефора ки мефорад нагуфтӣ мефора ку Уқа сахт навад. Ма ютуб мадарам чиза тамошо мекунам UFC чи. ихе бозӣ намекунӣ Не. ҳамин вақте ки мебурои ҷанг мекунӣ дар назарат чияй мисоли гапа ва камтар нақл мекунӣ ҳиссиёту чияй Меброи камтар ихе метарси чи. аз чӣ метарсӣ Вақти сопернико мебинӣ ихе камтар калонтару вес кати камтар уха нестад метарси. мақсад ки
میخه حالتا و خوردیم ویسی وزن در مو میغلطد من مو میغلطیم که در 48 در 53 وزن خودش اصلا وزن خودش 45 46 با چخی عبدالحی جون چخی باتر میگی که وقتی میترسم با چخی همی واقعا را تو شکست میدی غلبه میکنی با چخی غلبه میکنی یا دو در میزنیم میفهمی که چه کار میکنن و دلش کار کردن میگیری например охирон бойтан ақл ка мисоли гап чӣ хеле буд буз бала напротив истодагия мисоли гап аввал тарсидӣ ба чӣ хел шикаст додӣ ҳарифта охирон мусобиқа я узбек бача буд ранги худам хе рост ҳам не вес камтар вазбинтар буд ин қастойка киди кор кам ки нашуд ва партер ғалтандиша чӣ ғалтандиша партерда проход наги ба чӣ кор кадӣ проход наги дальше ба удержанию ва добивания кадиша улучшать накадиша приём накадиша не мехости кадан чӣ па нашуд натонистам чӣ натонистӣ то мехӯрди мешад мекард ки мешад мекард ҳариф ба худ гухиама осон набуд ка бисёр хуб файтерҳои тоҷик ки дата бисёр мақулай нурол алиев барои чӣ да ҳабиб монанда баряқа не тоҷикистон якум одаме ки да UFC ғалтаги бача медонам мақулай бача дуюм одам ки буд UFC да ғалти да тоҷикистон муҳаммад наимов машааллоҳ сеюм одам ки буд сеюмаш муи ғафуров машааллоҳ ба ки буд ба каси дигам буд ку номаша хотирам роман лоиқ раҷабов баъд рафт UFC бисёр хуб таҷмаф тамошо мекунӣ не ба чӣ тамошо мекунӣ таҷма файна вай буд ку фақат корпус тана мезан ку рӯба намезан таҷма фана вай мара дидагӣ да интернет ман чӣ кор мекунам интервю байцов мегирам байцоқ астан хел байцое ки табақаи баланда ишғол кардаги ама қатъи интервю кардаги нестим мурди ким ин қатъи интервю кардисам ба фикри ту барои чӣ намедонам сабаби асосиш ҳаминае ки ман да ту боварии комил дорам ва он хизматҳое ки падари ту мекунад ҳар як баромаде ки ту мекунӣ ку ман да падарро да ватсап равон мекунам ман тура қариб 2-3 соли охир нағз мешиносам ту намедонӣ не ки ман яке аз журналистҳои бигем машҳури тоҷикистон тура нағз мешиносам ҳамаш благодаря падарат ин қадар муҳаббате ки ҳамин бачаи ту дорад дар ҳамин спорт ку бо муҳаббати ту 10 баробар зиёдае барои чӣ ҳаракат барои ҳамино ки мақсад фарзандо мисол оянда гуфтин гапо ки ячи шавану чӣ хел гуфта гузаштем номбардори ватан шаванд номбардори падару модараш мо фахр кунем основно мо фахр кунем ки мисол мо фарзанд дорем варзиш ки вақти рафт мактаб хона амашқ мебад уже бефара рости дига онч намефорад душ мекунад и тамом имоч нафрадилам чӣ хоб мекунӣ чӣ завқ дорӣ дар ҳаёт беғарз аз варзиш ягон завқ дорӣ мисоли гап гуфтам бузкашӣ беғарз аз бузкашӣ чӣ футбол беғарз аз футбол чӣ тамом хамали рост шага мезанам дӯст доша духтар дорӣ не чӣ сирқ шудӣ чӣ сирқ шудӣ надорӣ не ягон касам тура дӯст намедорад Не. чӣ бачаи хушрӯй ку ним мактаб ҳамаш дӯст медорад духтарошо не ба духтара ки қатит мешина ку дар парта фақат як ҷоя меҷа бачакат мешам о чӣ хел духтаракам қатит фақат гав мезана ку не чӣ хеле ман медонам охи ҳама чи ада бораи ту ҳамсимсай ку мусар зардак номаш чӣ буд номаш чӣ мусар зардак кан хиттай ку номаш чӣ буд ягон кас неста хитри рашидҷон ягон гуфтанӣ дорӣ барои мардуми тоҷикистон барои оне ки чӣ тавр дуруст фарзандро тарбия кардан чӣ хел ман ту гуфтум та например бачаи ман худ майдакам аст ки ба калана мегира ту чӣ хел ҳамин чизро бигем таҷрибаи ҳаёти худ гузаштаро ба мо тавсия медиҳӣ рости дар инҷа камтар дар ҳаяҷон чӣ гуфтанам рости намедонам чӣ хел ман таҷрибаи худамро гуфта гузаштам мисол худаш машғул буд мақсад ҳаракати худаш и ба ман сабаб шудан ки бо мисол дар ҳама айни маҳорибта бошба машқошба мисол ҳамраҳаш будем дар ҳамаҷа шиштем интизор шудем шутоби хатогиёро ҳунатият мардуми тоҷикистон чӣ гуфтаням хубтараш дар кадом соҳаи варзиш ки набошад монам беҳтарин мешавад чемай кӯчагардию чемай хулиган шудана мисол гуфтин гапо ки оянда мисол номбардори ватан мешаванд парчамбардори ватан мешаванд ин беҳтарин ба фикрам тренерош чӣ меган ё тренер аста ки мегӯяд ин бачаи ту маҳорати ихари дора бале будам ихе маҳорат чизо буд рости мо вақте ки омадем
пешхона зал буд ва ям зали самбо, фақат самбо, гӯштини самбо буд. Тренер Рашид Исаевич бародари мо чечен буд. Вақте ки мондам шуд гуфт ояндаш иншоалло хубай. Просто мода вақташ кам мекард. Да я ҳафта ду бор буд, сешанбе, панҷшанбе. Баъд 1 соат буд машқаш. Ду мо машқи тамрин кардем. Назди тренер рафтем, гуфтем мисол ҳами хеле мисол мода камӣ мекунад, бояд мисол ҳар ҳафта бошад, ай душанбе то ҷумъа. Тренер гуфт ки жалко ки мисол шумо меред. Барош ки ояндаш иншоалло хубай. Гуфтем хай мисол бо мо мебием душанбе, мисол сешанбе, панҷшанбе мебием мисол пеши шумо, дигара унҷа ба. Вақте ки унҷа рафтем, ҳоли нарафта рафтем тамошо кардем, шиштем залба, вориди зал шудем, тамошо кардем. Тренер ки гуфту шунид кардем, тренер навкати Андрей Санович, Ефремов Андрей Санович, тренер мо оид ба самбо, боевой самбо. Рӯзи дигар рафтем, мисол уже вақте ки даромад кеманоя мисол пӯшид, даромад маҳорати худро нишон дод. Уже тренер хурсанд шуд, дига ҳамон вақт сирнавани барои сар кард, мисол мусобиқа, оиди мусобиқа уже бурдана сар кард. Я хеле ҷо чихе мисол 1 сол тамрин мекунанд, баъд сар мекунанд, тевай бо бурда мусобиқа барои сар мекунанд. Аммо нем вақте ки мо рафтем дид, уже шанбе якшанбе, фақат шанбе якшанбе мисол мусобиқа буд. Бо мера фақат ягон ҷо мегирам. Бале. Чӣ гуфтам да? Кайф кардам. Кӯ мехе буд о мисол гуфтин гапо ки тренер дигар аввали рафтаги мо самбо буд. Баъд осиёса боевой самбо кушода шуд. Вақте боевой самбо ямо ду мо машқ кардем, нақши тамрин кардем, и бо сразу тренер вай кард ки мисол уже дигар вай нестак, мисол сар мекунем, мисол мусобиқа иштирок кунем, сар мекунед. Боевой самбо уже ММА, боевой самбо, грэплинг, панкратион ҳамаша уже рафтем мисол. Абдулҳайҷон, дар бораи нами камтар нақд дар бораи нами пояс. Чӣ поясе ага ҷо гирифтӣ ина? И пояс мард гирифта будам, панкратионе. Ке зада будӣ? Ду соперник доштам. Якумша задум, дуюмаш баланди баъд буд. Дуюмаш фақат стойка, партер намеша. Чува? Нагдаш барбад? Не. Чӣ задӣ шаба? Да стойка бал кати. То ага вай 0 бал дошта бошад, ту 15 да гири, ты сразу ранги нокаут мегири. Нокаут гирифтӣ баъд? 15 балла гирифтам то. Иш чӣ? Иш ама охира мусобиқа буд. Охира мусобиқаи ҳозир баромад кардагиётам? Ку нақд ки разида иҷа? Да иҷа се кас будам, узбаку, ду руса. Ту фақат нами намояндагони Узбекистон задагиям да иҷа? Не. Дар Россия зиндагӣ мекунӣ? Чӣ? Фақат ҳами омадагӣ фақат беки узбекҳо ҷанг кардагиём. Не? Яке задӣ? Дар финал ке задӣ? Чӣ задӣ? Финал мо узбекати будам. Не? Финалаш рақибаш беҳад сахти бад буд. Узбекистони. Город Иванов омада будам. Беҳад маҳорибаи сахт кардам. Даже секундат худам будам. Бисёр вақт ҳолата буд секундан худам. Ба сабаби ки тренер нестак, мисол секундан худам. Секундат кардам, гуфтем нангу номуса ба даст гир. Мақсад бурд мекунӣ, бохт мекунӣ, мисол дастони ҷанг кардан дар кор. Алҳамдулилла, мисол гуфтин гапо ки ба даст овар мисол пояса. Қин буд? Беҳад. Ва чӣ задӣ шуд? Бал кати. Бал кати, а? Иш чия? Як ҷо иш? Зали Расул Буқиев ҳамҷа ММА мегзаронам ҳамҷа. Да иҷа Догистони буд. Не, да иҷа тоҷик буд. Тоҷик охир да я бросок кардам, удержание дальше. Бачи фақат тоҷик узбак задагику. Ямо бародаре ки гуфтам ку, бародари Ванҷи, Ванҷ будам, мо қатияво яки вохӯрдем. Решение судья буд, дополнительный раунд метиҳам ку. Раунд баъд через вай гирифт. Бросокати бал гирифт, мисол соҳиби пояс шуд. Инаш чӣ? Инаш да Митиши. Чӣ мусобиқа буд? Панкратион. Ке задӣ? Чӣ задӣ? По бал, стойка. Иҷам бал задӣ ша? Бачаи очад, иққа бисёр. Иш чӣ? Ишан да ҳамон зали Расул Буқиев. Ям дар Расул Буқиев будам? Да иҷа ке задӣ? Аввал я руса задум. Ба финал қати аз зали худом омадем. Ба усу қати ва задум. Чӣ задӣ ша? Ба волейбол. Волейбол кардӣ ша? Машоаллоҳ, машоаллоҳ. Бисёртар усули нағзмендагӣ чӣ хеле барибая гуфтӣ, а? Бисёр хуб. Дӯстон нигоҳ кунед чанд қадар пояс ҳамаш аз они Абдулҳайҷон. Ана я ҳозир аккуратни якмеда мегузорем бо дальчи савол метиҳам а дига титулу дига поясош. Рости Моишев Рамазон буд, рӯзадор буд. Рӯза мегирӣ? Бале. Машоаллоҳ. Рӯзадор буд, гуфтем биё ҷураха мисол истироҳат кунем. Гуфт не пап, гуфт мерем, гуфт. Мезанам гуфт. Гуфтум рӯзадори мисол, гуфт немерем. Баъд алҳамдулилла рафтем номнавис кардем. Рости мо як ним кило вазмин будем.
باید ما در 42 برآمد میکردیم، این 42 500 و 42 700 بود. گفت شنید کردیم هم راهبری مسابقه تشکیل کرده که گفت شنید کردیم که روزه داره مثلا خیلی مثلا هست. گفتیم روزه گرفتگی مثلا کنیم که روزی نشد. نه روزی نشد. اول گفت مایلا مقصد آخر و بگو گام میزنیم. گفت با اومدیم آخر با گفتیم که هم با خودش فریاد کرد. فریاد کرد مثلا کریمов عبدالحی انا سیسکا روبین. اومدیم گفت که دست وزن شما نیست. گفت 42 نیست. گفت انا هست. گفت در 47. وا بچه 5 کیلو زیادتر. بله با روزه دو اینا گفتیم بیا خال مثلا روزه خور. گفت نه. گفت نمیخورم. انا بعد مویا موندم در 47. گفتم مایل 47 موند. گفتم وقتی که ابیوید کردم مثلا فریاد کردم مویا برو اومدیم راستی سپینکش 53 ای بله خودش 42 42 سپینک 53 سپینک ما میدونیم سپینک армиян انا آتشم هست سپینک тренерش هست 53 ما مثلا خودش خیلی فرق خیلی بالا او کنشنا بله گفتیم ما مثلا روزی نیستیم багаж гуфтем мисол маблағ гаронда метавонем мо гап дар маблағ нест мо 200 километр омадагием мо инҷо муҳориба кунем мақсад ки хувозмой омадагием бояд мо мисол вай кунем ана ки розӣ нашудан мо отказ кардем қатъи мисол сапеник мисол гуфтем травма мегирем мисол мо ба дар кор нест 10 кило вазн бале гуфтем ягон сапеник мисол ягон шогирд дига боше мисол пожалуйста ана ба як шогирдш мо як сол пеш задагӣ будем гуфт ки я шогирдам фариёд мекунам қатъи мезанем мо гуфтам фариёд кун чанд кило будаш ана фариёд кард рости ҳава имина ма ҳавай нигоҳ доштам мисолан вақти вазкашӣ ба шумо вохӯрда будем ки пеш вохӯрда будем қатъи мо шогирд ҳавай имина ҳавай нигоҳ доштам ки мисол вазнаш чанд кило и то вазни ҳавай 48 200 буд 48 200 буд мисол мо худам бовар доштем ҳад бовари комил доштем ки мо мезанем вая и панкратион я бале мма ана бовар доштем ки мо мезанем мо қатъи шогирдан мезанем майлаш ана ба шогирдаш ки монд иншам армиян ба ливои кати мисол соҳиби ин пояс шуд ана аввал стойка ҷанг кард бросок баъд моменти шуд ина ман гуфтам ки мисол долга накаш мисол розадори вазбиндай и мисол чем пештар пеш чанд бештарам ка хуба мисол и алҳамдулилла мисол ба ливои гирифт сдават кард армиян гуфтингапо соҳиби пояс шудем машалло ина мисол поязи гуфтингапо тарих даиҷа ки ғалаба кардӣ русо будан я доғистони буд чӣ зади шуна русо ятша болевой на ноги ахил дуюмша балка задум сеюмш буромадем шуд доғистони ва все равно партия он чина кардан метавони сахта партия на высокая категория пробовать кардӣ партия қатишам кукара проход накардам ки натонистам фаҳмидӣ ки сахта я ба чӣ кор кардӣ стойка ба ваям проход дуромад ва я бор проход бардоштак гузаштак проходаш проходаш гузашт удержание гриф ва судья свисток дод хестим стойка а стойка дальше продолжать кардем ба дига натонист гашта проходаш ва пробовать кард дальше стойка дальше пробовать накард ва инак дӯстон мегзарем ба яке аз поясҳои асосии ана ҳамин барномаи мо чемпионат мира чемпионат россия мана марҳамат дӯстони азиз яке аз поясҳои қадрдони абдулҳайҷон расскажешь как ты завоевал его чемпионат россии там много было соперников сколько соперников у тебя было до финала 16 да мы сетка 16 эмхит ҳафт мезани до финала чанд кас задида где-то ҳафта ки буда карифот номаша намедонам кадом миллато буда ҳар ҷо финал қати ки ғалтиди финал қати рус чӣ ғалаба кардиша ғалаба ва бал кади якум иқастойка чӣ карем не чӣ нака вақте ки ту финал рафти расти ягон травма надошти поча буд поча дар ки сабак куҷои почта задаги буди он поча чӣ гилнастоп да финал бромадан қати як соперник задам поча маиб кард поча ахил гирифт натонист ва вале бромад ма буридимша почаам дар кард ва бинд кардем ва охир бромадам ҳамин моменту кӯдак кайфшуда ки ҷигарбандай дилат чӣ меша рашид нанг номус ака бовар кун тарафи город режиф меган хатонакам город режиф буд ана уже финал рафтагем соперникам беҳад сахти бад со то ҳамус даже тренер набуд бо секундан худам мақсад ки чизе шавад ҷои нанг хуб бойтиам мисол дастойни бойти ҷои нанг номус мисол уҷам вай карибад беҳад вазбин
дигар вақте ки ринг буромад мисол тори мисол мад буромад дигар ягон ҷои вай нестак дилсӯзӣ нест. Абдуллаҳиҷон буд якум даврае ки мисоли гап худут мебинӣ ки монда шидагӣ дигар наметавонӣ баромад кардан гуфтагӣ мисоли гап тенята ётада ки мана снимат немад я ҷанг кардан наметавонам амин моментҳо будак дар ҳаёт? Питер да 4 дисциплина буд, ама охирон дисциплина панкратион буд бе кимоно ҷанг. А соперникати задагӣ будум да боевое самбо бурдум. Ба бромадем тренер гуфтам ки себя не так хорошо чувствую. А как ты понял, что ты не так хорошо чувствуешь? Дилем бежишь. Барои чӣ? Пеш мусобиқа иқ авхо хӯрдаг будем барами. Чӣ хӯрдӣ явдӣ? Иқ бутерброд хӯрдагам. Бутерброд Баъди весагонка. бутерброд моҳӣ қати буд? Не, Қати чӣ буд? колбаса. Колбаси вайрон шудагӣ буд, значит. Ба чӣ вақт хӯрдӣ бутерброда? Дадам гуфтам. Гӯштан будӣ хӯрдӣ? Пеша мусобиқа чӣ нафар хӯрдам. Дадата ки хур гуфта ки қувват гирӣ, ҳамахи буда ки ҳама набарот шудака Рашид. ишқилиб гап ин ҳамин пояс ҳам пояси қин ҳамин будака? Бале. охирон пояс ҳам ҳамин будака гирифтагиш? Не, сафед буд. Сафед. Сафед буд. Сафед. Ира кай гирифтагӣ буд? ин дета моҳи январ хато нокам ёки феврал буд. Бисёр хуб. Дӯстон, ҳамватанон, ана имрӯз мо шумо шоҳиди он ҳастем ки чӣ тавр ана берун аз ватан ана фарзанди миллати тоҷик дар муҳоҷират бигем падараш бубинем ки ана шумо хеле мо дар ватан зиндагӣ мекунем ба ҳар ҳол ин қадар бигем таваҷҷӯҳ ба фарзандои худ намекунем. Аммо мутаассифона дӯстони азиз ин чиз ҳамин хел ҳаст, вале мисли Рашидҷон бори бачаҳо барои мо шумо як бигем намуна ҳастанд ки чӣ тавр бояд фарзандони худро дӯст дошт ва чӣ тавр ба фарзандони худ ояндаи дурахшонро созем. Инак Рашидҷон Каримов аз ноҳияи Ҳисор, ҷумҳурии Тоҷикистон, дараи Алмусӣ, қишлоқи Искич. Ана хуш омадӣ акаҷон. Имрон мегум диди. Абдуллаҳиҷон, ана тебе есть что сказать твоим ровесникам? Я гап дори барои бачаҳое ки ҳамсолои таанд? Машқ кунед, да беруна нагардед. Оянда чӣ кора шаванд? Оянда спорт. Духтур нашаванд? Духтур. Духтур аз деягар сада. Бизнесмен чӣ? Бизнесмен? Бизнесмен там шава меша. Мешава? Мана поддержка мекунам? Не, ҳама. Ҳама? Спортсмени Тоҷикистона. Машоалло, машоалло. Ана касби падарит намехоҳӣ мисли падар дар сохтумон кор куниву мисоли гап намехоҳӣ? Не. Чӣ ба касби падарит маъқул нест? Не. Чӣ ба? Строка нафура. Строка нафура? Шахсан барои ман Рашидҷон ин ҳамон марде ҳаст ки барои ҳар як намояндаи миллати тоҷик бигем як намуна аст дар асри 21 дар ана ҳамин шаву рӯз барои чи ки бисёри мо фарзандонро таваҷҷӯҳи бисёр намедиҳем, таваҷҷӯҳи махсусан намедиҳем барои дурахшон сохтани ояндаи фарзандонамон. Чӣ гуфте дир нашуда солӣ метавонанд дар кадом соҳае ки бошад дастгирӣ кунанд, зал бараншунанд, таҳти назорат бошанд, ояндаи худошон мисол мешаванд, ояндаи чил ҷаноб гуфта гузаштанд ки ояндаи Тоҷикистон, ояндаи Тоҷикистон шаванд, номбардори Тоҷикистон шаванд мисол. Ин вобаста ва мақсад падару модаро ки мисол ҳамин машғул шуданд, як кадом соҳаи варзиш ки набошад мисол машғул шуд ин беҳтарин мешавад. Бисёр хуб. Ташаккури зиёд ки имрӯз вақти худро дариқ надошта ба студияи мо Баҳреддин Ҷалолов адаши автоподкаст омадаед дӯстони азиз. Ана боз ҳам мо интизори шумо ҳастем ва умедворем ки дар оянда чемпионати ҷаҳонро ҳам ба даст меоред. Иншоалло. Ташаккури зиёд.